Io, bro. No, esatto, grazie. Tabii. Arka bölümde. Arka üstü bravo. Üstü anlamak. Yok, anlaşılıyor.
салом алейкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед мо паталок зада сем. хуш омадед ба канали специалисти ҷк. мо усто ҳастем. бародарони азиз, лайка гузоштан гирен, эфир панч дан гира, на бари болора нигоҳ кунем, паставка сохтагем. о бари болода паставка сохтагем, оли паталока нақшнигорӣ кардагем, яъне дизайнерӣ кардагем. дӯстони азиз, ҳозир ина паталока бинед, ҳама нақша кашидагиай, бози давраҳошам ровардесем, яъне давраҳое ки мо кашидаги ҳастем ба направляеши ҳама гулорам ровардесем. на дар ҷои корем бачо, дар ҷои корем. на паставка сохтем, паставкаро пафтем. агар тамошо карда бошед, оли рангш кардаги нестем, тайёр аст. поёнаш краскаи сиёҳ, ба қатъи байнаш краскаи сиёҳ мешавад, иҷош бошад. парош, на тоғчаи парош сафед мешавад. мо лакш мезанем ки шушта мешавад, баъд ҷош корм мешавад. ҳозир маълум нест тайёқа. дӯстони азиз, вақте ки ранг борш кунем ба зури бад мебияд паталокшам, яъне паставкашам. намози тинукоша зададестем. лайка мондан гирен, эфир паҳн шава, бачаҳко тамошо кунанд. якум бора ки мо дар ҷои кор, яъне эфир кардастем ки баҳри шумо ки лайка гузоштан гирен, навор паҳн шидан гира. салом ба пешака, гап нестай. саломат бошӣ. суннатулло. ассалому алейкум. алейкум ассалом. иҷада калид наметавонам. дунёи дигар, шери нари ваҳдат. гап нестай бародар. дастгирӣ кардан гирен, лайка ҷиқидан гирен, намо кор кардестем. бо ҳамаша мегем тон ки нем чӣ хеле ки паталоки мо, яъне ҳамаша ба чӣ кесем бародарони азиз, направляеширо ҳамаша мебирем, ҳамаш покруг омадагиай паталоки мо. Ти ҷоне ки чиз
دیدم دقیقه سر کسی توش میتونی Begumi boşa dedim. Ben size gideceğim. Можно? خواهی دوستانی عزیز بگونی افیر میکنیم حوضی همه نقشوش هم میبروریم یعنی نپرایشیومش همش هم میزنیم بگه یا افیر میکنیم تماشا کنیم ما چی تاون کاره کنیم گاو نیستای تانگایی دا کار کرده سین تانگایی دا ناظرین اولش تجه سلام تانگایی با پیش گاو نیستای